салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва имрӯз мо шумо суҳбат менамоем дар мавзӯи бизнес кардан дар ширкати Faberlic ва боварӣ дорам ки барои шумо бениҳоят писанд меафтад. имрӯз ман мехоҳам барои шумо қайд намоям ки дар ширкати Faberlic даромаднокӣ бениҳоят зиёд аст. одамоне ки чӣ қадаре ки меҳнат кунанд даромад мегиранд вобаста аз ана ҳамон меҳнати худашон. Масалан, ширкати Faberlic як хубияш дар он аст ки инҷо ба мисли ягон корхонаи мисол шахсӣ ё ки давлатӣ нест ки агар аз сидқи дил бениҳоят зиёдам кор кардӣ як намуд даромад мегирӣ, ё ин ки рӯз то беги вақтам гузаронидӣ як намуд даромад мегирӣ. Не, инҷа ба мисол аз рӯи адолат чӣ қадар одам аз сидқи дил зиёдтара кор кард, ана ҳамон қадар зиёдтар даромад мегирад. Яъне даромаднокии шумо вобастагӣ дорад аз худи шумо. яъне чӣ қадаре ки шумо меҳнат кардед, ана ҳамон қадар роҳаташро албатта низ мебинед. барои ҳамин дӯстони азиз, имрӯз тамоми одамоне ки маро тамошо карда истодаанд ва то ҳол дар фикри онанд ки чӣ хел онҳо метавонанд ки зиндагиашонро иваз кунанд, соҳиби даромади калон шаванд ва ба мақсадҳои неки худ дар зиндагӣ расанд, мехоҳам ҳар яки шуморо ба ширкати Faberlic барои бизнеси худатонро сохтан даъват намоям. дӯстони азиз, рақамҳоро дар зери видео мемонам, ҳатман дар WhatsApp нависед ё ин ки дар Telegram. барои шумо ҳамаша мо аз нол то ана ҳамон чӣ хел бизнес кардан дар кор ройгон омӯзиш медиҳем, мефаҳмонем. аз шумо дар ин бизнес танҳо хоҳиш ва ҳаракат лозим. бисёре аз одамон мебиёянд ва мегӯянд ки мисол мехоҳам кор кунам, барои онҳо мефаҳмонӣ, баъд ин хел гап мезананд, иҷаба кор кардан дар кор. мебахшед, дар ягон ҷо дар дарахт пул ҳамин хел овезон нест ки шумо рафта чинда гиред. дар ҳама ҷо кор кардан дар кор, меҳнат кардан дар кор. худованд худаш дар Қуръони Карим мефармояд ки мо ҳолати бандаҳоямонро иваз намекунем то он даме ки онҳо худашон иваз нашаванд. агар шумо мехоҳед ки дар зиндагиятон дигаргунӣ шавад, мехоҳед ки соҳиби даромади калон шавед, шумо бояд ки хезеду аз пай кор шавед. барои ҳамин агар то ин ки мо шумо кор накунем, меҳнат накунем, соҳиби ягон чиз намешавем. ина шумо тамоман хаёлам накунед, фикрам накунед. ва ман мехоҳам боз як латифаи дигар ҳамин хел аст барои шумо нақл кунам ки як мард доим ба ҷониби худованд дуо мекардааст ки эз худоҷон, эй худоҷон, як бор ман дар ҳамин бозии лото лотарейни ҳамин бозида $1 миллион бубурам, $1 миллион бубурам, $1 миллион бубурам. фақат ҳар рӯз ҳамин хел дуо мекардааст ба ҷониби худованд. баъд як рӯз ҳамин хел аз боло садо омадааст ки охир рута сафед кунам ки рафта якта билети лотарейни харохӣ, мо туда тем ҳамон чизе ки мехоҳӣ. бисёре аз мо шумо низ ҳамин хел ҳастем, фақат дуо мекунем, лекин барои амалишавии ҳамин мақсадмон, хоҳишмон, орзуҳомон ҳаракат намекунем. ман мехоҳам барои шумо гӯям ки ба хобрафтагон танҳо хоб мерасад. Спящим достаётся только сны. шахсоне дар ин зиндагӣ муваффақ мешаванд ки онҳо аз сидқи дил меҳнат мекунанд, ҳаракат мекунанд. аввалда рӯзҳои бениҳоят сахта паси сар мекунанд, лекин пас аз 1 сол, пас аз 1.5 сол, пас аз 2 сол баъд лаззаташа, роҳаташа мечашанд. барои шумо чӣ хел хуб аст 40-50 сол кор кунед то ин ки 100-200 ё 500 сомон нафақа гиред, ё ин ки 1 сол 2 сол сидқан ҳаракат кунед, меҳнат кашед, азоб кашед ва то охири умр дигар даромаде гиред ки вай даромад дар шумо, дар зиндагитон, дар оилатон хубтар мерасад. ман барои шумо замин чиза гап мезанам, нишон медиҳам. бинед, даромади наставниконро ман мехоҳам барои шумо нишон диҳам. Ҷафар ва Фарангиз ва Ҳафизов Алишер, мо дар командаи ҳамин шахсиятҳои бузург ҳастем ки чӣ қадар даромад мегиранд ва шумо низ метавонед ки ана ҳамин хел даромад гиред дар ширкати Faberlic. танҳо чӣ кор кардан дар кор? танҳо ҳамин рақамҳое ки дар зери видео дидесед менависед, мо шумода мефаҳмонем ва чизе ки мо мефаҳмонем ҳамин чизҳоро гирифта кардан дар кор. фақат тамом. инҷа ба ягон чиз аз пеши худтон сохтан дар кор нест, ягон мисол ихтироъ кардан дар кор нест. инҷа системаи тайёри корӣ ҳастай. аз рӯи ҳамин система кор кардед, шумо соҳиби даромад мешед. бо як бор дигар гап мезанам ки ҳамин коре ки дар Faberlic кардан дар кор, ҳамин корро мо шумо бе Faberlic ҳам мекунем, лекин бе пул мекунем. чӣ хел дар шумо ҳангоме ки нависед дар WhatsApp ҳамаша мефаҳмонем. ина масалан бинед, Ҳафизов Алишер ва Ҷафаров Фарангиз, даромади наставникҳои бузурги мо дар моҳи июли соли ҷорӣ, ҳозир моҳи август рафта истодааст, моҳи август ҳоли тамом нашудааст. барои ҳамин ҳоли отчётҳои моҳи августа нагирифтем, моҳи июла мехоҳам нишонтон диҳам. бинед, аз рӯзи 1 июли соли 2022 то рӯзи 31 июли соли 2022, ина бинед, Ҳафизов Алишер даромад гирифтан аз ширкати Faberlic 3616 сомон. 3616 сомон. ва боз Ҷафарова Фарангиз ҳамсаршон наставники азизамон,
ина бинед Ҷафаров Фарангиз аз рӯзи 1 июл то рӯзи 31 июл даромад гирифтанд 41693 сомон. дар умум агар ҳамин даромада ҳисоб кунем 72300 сомон. ва ин даромад ман боварӣ дорам ки ин хел даромада агар ҳар яке мо шумо ба даст биёрем дигар шумода лозим нест ки ягон ҷо ба даромада кори иловагӣ кунед буд. лекин ман мехоҳам барои шумо қайд кунам ки ин даромад осон ба даст намебиёрад. Дар ин ҷо ба меҳнат кардан дар кор, ҳаракат кардан дар кор ва ҳатман ба ин натиҷа мерасед. шумо ҳатман ба ин натиҷа мерасед. барои ҳамин тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаед, новобаста аз он ки шумо духтар ҳастед ё ин ки писар ҳастед ё ин ки зан ҳастед ё ин ки модари хонашин ҳастед ё ин ки мард ҳастед дар ягон ҷо кор мекунед ё ин ки нафақахӯр ҳастед, фарқ надорад. сину солтон чӣ хел аст, фарқ надорад. муҳим он аст ки шумо барои кор кардан тайёр бошед ва муҳим он аст ки шумо ҳаракату меҳнат кунед ва он чизе ки мо барои шумо меомӯзонем ҳамин чизҳоро аз худ карда аз пай кор шавед. тамом. ва шуморо ҳам дар муддати бениҳоят кӯтоҳ метавонед ки ҳамин хел даромадҳои калон да бароед. дӯстони азиз, барои ҳамин ба ҳаматон муваффақият, бурудборӣ, баракати кор. чӣ саволе шуда бошад метавонед дар WhatsApp диҳед, мо ба шумо мефаҳмонем ва ҳамкорӣ мекунем. хоҳед ки бошед солим, ҳам муваффақу олим, бо Faberlic Forever зиндагӣ кунед рангед. дӯстатон медорам дӯстони азиз, саломату муваффақу комёб бошед. то дидор.